Салом дӯстони меҳрубони ма, иншоалло ки хубен. Подписчикои нав, подписчикои пешина, ҳама каса хуш омаден ба канали ма. Раҳмат ки канали моро интихоб карден, подписатсия карден ва тӯли ҳамин қадар вақт қатъи маен. Дӯстони азизи ма, худоро шукр, моди нашав 8000 нафар шидем. Ҳамамон да табрик боша, як оилаи калон шидем духтаро. Ҳамаи шумо да ҳазор раҳмати Аллоҳ ки мара дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен. Духтарои хушрӯи май, ҳаматон миннатдорум. Иҷада ма озиқ тайёр кардастам, озиқи майдачаи ба приправа. Иҷа мо да кефир дар корай, кам тарак духтаро, об дар корай, оби ширгармак, руған, як дона тухм, намак, орд. Аввал кам тарак орд руғана медозем, ранги умоч борид мекунем, баъдан ҳама чиза коша медозем. Оби ма бисёгӣ кард, камакакша дохтум, камтарша надохтум духтаро. Инам хел тайёр мекунем. Руғанам орда медозем, хушрӯак хамирша мекунем, баъдан мондагӣ руғана медозем духтаро хушрӯи ма. Чӣ хел нишон додам? Ҳама хел тайёр кунен, иншоалло ки шумо да маъқул мешава азизони дилам. Пешаи видеоро тамошо кардан лайкотона бимонен. Салом бонувони азиз, фурсати он расид ки ман худро ҳамчун тоҷикзане ки унвони бриллиантови мастерро дар ширкати Атомии Корея соҳиб гаштааст шинос намоям. Исмам Шоира. Тӯли 1 сол аст ки аъзои ин ширкатам ва бо сари баланду дили пур ба шумо мерасонам ки беҳтарин ширкат, беҳтарин кор, беҳтарин маҳсулотҳо барои зебогӣ, барои саломатӣ ва дар навбати худ даромадҳои пулиро аз ширкати Атомӣ гирифта метавонед. Маблағҳое ки айни ҳол дар навор мебинед, ин ҳама самараи меҳнатам дар ширкати Атомист. Бонувони азиз, айни ҳол маоши якмоҳаи ман аз 200 000 рубли русӣ иборат аст. Бо дараҷаи фаъолияти кориам рӯзторӯз маошам зиёд гашта истодааст. Бонувони гиромӣ, метавонед бо ширкати мо ҳамкорӣ намоед ва хусусан худи ман Шоира роҳу равиши кор ройгон меомӯзонам. Барои маълумоти пурра оиди кор метавонед ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед. Духтарои хушрӯи ма, ширкати Атомӣ беҳтарин ширкат аст. Шумо метавонед ки бедуни ягон расход кардан будроен дар ширкати Атомӣ қати апай Рухшонаҷон, апай Зайнабҷон кор кунед. айном канали ма салом расонед. Бениҳоят хурсанд мешавам духтаро. Дили пур гуфта метавонам ки корейская косметика бо номи Атомӣ яке аз косметикаҳои корейски косметикаҳои беҳтарин аст. Истифода баред. Духтарои хушрӯи ма, намхе хамирша хушрӯак мекунем. ма якум бор дар хонаи холаам хӯрда будам, озиқи приправадор бениҳоят мада маъқул шуда буд. Ма фақат мегуфтам ки мекунам. Худо розӣ намешуд ки як бор тайёр кунам. Мина имрӯз ҳамроҳи шумо тайёр кардам. Якум бора духтаро озиқи приправадор кардастам. Бениҳоят ба маза омад. Шуморам дар хона тайёр кунед. Озиқи обични постоянно мекунам аквой, хеле ба приправаша якум бор рости гап кардем. Гуфтем ки чӣ хел мея ки беҳад ба маза омад духтаро. Анам хеда тазола кардам. Як 5 минутак истод, баъдан тинукшон кардам духтаро. Хеле камакаки орд кардам, баъд тинукш кардам. Баъд агар ки шумо мухпар дошта бошед, мухпар қатъи ранги ҳами озиқ борин мухпарш кунед. ҳам ипараша, ҳам упараша, баъдан мебаремша духтаро. Ман мухпар надорам, дута мухпар дорам дар сумковои дигари ма хонавчам да. Ҳамун дар ёдам намезана ки хонавчам биёрамаш. Хай духтаро ба вилка кардам. анам хеле борикак майдаҳак мебаремша. беҳтаринои ма нам хеле бениҳоят ам хеле резонаки чиз болаззатак мешавада. хеле руғани холида мепазем. хеле камтарак қиинхира, хеле приправаш мекунем, хушхӯраки аст ки ба маззаҳакай. каси карда метавона, мошаллоҳ, каси наметавона. хай ёд мегира, бо одамо да мотиватсия мешава. Ёсамин дастадикаи духтаро, ма дар хонаем қад шавҳарам. Имрӯз шавҳарам вахатнояй магазин пагазин рафтем. хай магазиниш чи бугӯ. хеле рафтем, омадем, ма озиқ кардам.
баъд бо оши туппа кардам, туппакашак хӯрдем. бо шумода видео кардам. азизони дилам, ҳаматонро дӯст медорам аз барои Аллоҳ. ҳамаи шумо дар бозам раҳмат, ки канали мара тамошо мекунен, лайкотонро мемонен ва бениҳоят дуои хуб мекунен дар ҳаққам. ай ҳаматон миннатдорам. духтарои ҷаруғанам мондум, гарм шид. инам хеле чизакома озуқакома дохтам, хеле светш зардак шид, гирифтамшон. руғани ҷӯш баъда намедозем, ки хомсуз мешавад духтаро. инам хеле озуқакома бардоштам. ами ҷӯшоҷӯш духтаро чизиш мекунем, приправаша мекунем. аммо ҳар як вақте ки бардоштен кам кам приправа кардан мегирем, ки хунук шава, аллакай намешава дигар. инам хеле духтаро ҳамаша хуб якҷоя мекунем. бо дуюм борашам ки бардоштем, бо ам хеле ҳамаша приправа мекунем. инам хеле ҷада аллакай озуқои ма ҳамаш тайёр шидан. инам хеле як косаи калон шид. юсаминҷон қададаш мехӯранд. ҷада бошад духтарои хушрӯи ма чӣ тариқа дестам: туппакашак, ним пиёлаак об, як дона тухм, намак, хамирша сахтакак мехелем духтаро. ҷа аялав озуқом пухтестай, аялав гуфтма беда ягон чӣ тайёр кунам. инам хеле хамиракша мекунем духтарои хушрӯи ма. иҷада мехоҳам ки як саволе ки фақат шумо мада метиҳем, ҳамун саволи шумо да ҷавоб диҳем. постоянно менависем ки апа кӯдактон калонай, чиба дигар кӯдак намекунӣ, мадина кӯдакт калонай, чиба дигар кӯдак намекунӣ. ҳамин савола бениҳоят бисёр метиҳем. хушрӯчаҳои ма, апаву хоҳаро, модарои азизи ма, ман медонам ки ҳамаи шуморо мефорад ки ман бо фарзанддор шам. ай ҳамада бисёр дар ҳаққи ман шумо дуо мекунен, беҳад дуо мекунен ки худованд бо фарзанддорат кунам. ай ҳамаи шумо ман миннатдорам. ҳамин ки ман ҳомиладор шудам, якум шуморо мегӯям, барои бениҳоят мехоҳем ки ман боз фарзанддор шам. дуои хубам мекунен дар ҳаққам. духтаро хай шукронаи Аллоҳи меҳрубон, мо як духтараки нозанин дорем. кай ки худованд худаш бо фарзанд бития, албатта ки мекунем ҳатман. хай ай худованд ҳеч кас зур нестай. бароям қадар мехоҳам ки ҳамин савола дигар натиҳен да ма. кай ки чӣ хеле ки гуфтам, агар ҳомиладор шудам, ман ҳамаи шуморо мегӯям духтаро. касе ки мара дӯст медорад, мара ҳурмат мекунад, канали мара дӯст медорад, хоҳиш мекунам ки дигар ҳамин савола натиҳен. мо шукронаи юсамин мекунем. мо юсаминҷона дорем. бо кай ки худованд розӣ боша, бо ягон фарзанд дига мета, бо чанд фарзанд дига мета. агар розӣ набоша, амияти қадӣ меистем. баъзе одамо чандин солҳои дар нохуни фарзанд зоранд духтаро. ба ҳама шукрона кардан дар кор. худованд бузургай, ҳеҷ кара ноумед намекунад. худованд кадомест фарзанд надорен, ранги духтараки ма кучулура, хушрӯака, хубака насибтон бигардона. фикр мекунам ки ҳамаи шумо мара мефаҳмен ва хуб қабул мекунен. агар гапи ноҷо гуфта бошам, ай ҳаматон бахшиш мепурсам. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. дӯстони азизи ма, инҷада зуволама тунук кардам, хеле калонак бридамаш, ки дар даруни об тид мешавад духтаро. амутарам тид шида, хеле майдаи баъдаш бубри, баъд безеб мешавам. хеле падноста гирифтамшона. духтаро бо савол метаҳем ки дар киҷо зиндагӣ мекунен. духтаро дар Московский област зиндагӣ мекунем, наздики метро Котельники. ака ма домона хеле адреси точнамона, квартирамона гуфта наметавонам, барое ки шавҳарам намемона. бароям қадар Московский област наздики метро Котельники дар зиндагӣ мекунем. ҷада бошад духтарои хушрӯи ма, хеле як дона, як парак пиёза, як болгарияка, як қаламфурта, камакак зелена реза кардум. обмона мемонем меҷӯша духтаро. камакак об мемонем меҷӯша. баъдан иёра медозем, бо як сар меҷӯша. баъд зуволаакомона медозем. хушрӯчаҳои ма анам хеле чӣ хеле ки нишон додам, ам хеле тайёр кунен духтаро. ва медонам ки занҳои тоҷики мо ҳамаш қариб ҳама чиро метавонанд. яке бо ҳаст одаме ки наметавонад, тамошо мекунад, тайёр мекунад. бо ҳаст одаме ки метавонад, тамошо мекунад, мефораш, мехезад, тайёр мекунад. ҷада духтаро ман хеле
помидорак бодрингак реза кардам. Як-ду хоҳарак навистанд ки шавҳаромон арӯсбозӣ мекунад, чӣ кор кунем? Рости гап, худованд ҳидоятшон кунаву арӯсбозӣ накунанд аввалош. Дигар мушкил шумо онҳоро аҳамият натиҳен. Хали бепарвошен, худтона дӯст дорен, худтона хушрӯ нигоҳ кунен, касалӣ нашен ай пишти шавҳар. Чӣ хел бигӯям, худтона хушрӯ кунен дар хона, гӯё ки амро аҳамият наметиҳен, чизиш накунен. Худаш фикр мекунад, мегӯяд ин зани ман чӣ кор карда бошад, маро нигоҳ намекунад, аҳамият намедиҳад. Шояд ки пушаймон мешавам. Албатта ки пушаймон мешавам. Любой одам вақте ки хали корро мекунад, хай накунанд, охир чӣ дар кора. Занҳои меҳрубони ман, худтона дӯст дорен, худтона нигоҳ кунен, худтона касалӣ накунен ай фикра. Аввалин дараҷа худтона дӯст дорен. Ва ягон чӣ фоида нест. Аввал худтона дӯст дорен, баъдан шавҳаротона, духтаро. Фақат зиқ нашавен. Духтари бепарво шавен дар ҳаёт. Аз зиқ шудан ягон фоида нестай. Дар ҳаёт фақат чӣ бошен, хурсанд бошен. Коре кунен ки зиндагии хурсандона кунен. И ҳама ҷангу ҷанҷол ҳамаш бефоидаe, духтаро. Оли ягон кас мегӯяд ки Мадина Трамп дидай ҳамин рӯзора? Не, худо ба шукри, хеле рӯзои арӯсбозира хелеро ман дидагӣ нестам. Худованд ҳеҷ вақт набинам. Иҷа духтаро, овқатаки мо тайёр шуд. Бисёри баъд гап задам. Хеле бо лаззатаки хушрӯ омада. Азизони дилам, шуморам тайёр кунед. Ҷанаҳоро ба охир мерасонам. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Дар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошед. Худо нигаҳбон. То видеоҳои оянда, азизони дилам.